мард раиси маҷлиси милилии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам рустами эмомалӣ бо ҳайати дастаи мунтахаби тоҷикистон ки дар нуздаҳумин бозиҳои осиёӣ иштирок мекунанд вохӯрӣ анҷом доданд дар вохӯрӣ дар баробари варзишгарон роҳбарияти кумитаи миллии олимпии тоҷикистон кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш федератсияҳои варзишӣ ва мураббиён ширкат намуданд ёдовар мешавем ки бозиҳои осиёӣ аз 2с сентябр то 8 октябр дар шаҳри ханҷови ҷумҳурии мардуми чин доир гардида дар он варзишгарони 45 кишвари қораи осиё ширкат мекунанд мунтахаби тоҷикистон дар ҳайати 8 варзишгар дар 19 навъи варзиш баромад хоҳад кард зимни суханронии худ раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ иброз намуданд ки варзиш яке аз василаҳои пайвандгари халқу миллатҳо буда дар шароити имрӯзаи ҷаҳонишавӣ он ҳамчун ҷузъи муҳими низоми арзишҳои фарҳангии халқу миллатҳо баромад менамояд ва кишварҳои ҷаҳон тавассути баргузории чорабиниҳои гуногун баҳри муаррифии рукнҳои фарҳангии худ ва ҳифзи манфиатҳои миллияшон талош меварзанд پیشوای ملت از روز اول صاحب استقلالی صاحب ورزش را تحت توجه و غمخوری ویسته قرار دادند. ورزشگران توجک دوام شش سال آخر در مسابقه های جمهوریوی و بین المللی شرکت ورزیده. سزاور 33,538 مدل گردیدند که از این شماره 12,654 عددش را مدلی تیلو تشکیل میدید. ҳамзамон дар сатҳи мусобиқаҳои байналмилалӣ 6450 маротиба парчами давлати парафшон ва 2000 маротиба суруди миллӣ садо додааст ки боиси ифтихори миллати тоҷик мебошад лозим ба таъкид аст ки аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат پریزیدنت کمیته ملی المپی تاجیکستان محترم امام علی رحمان با ورزشکارانی که در بازی های آسیایی خنجاو نشانی طلا میگیرند 150 هزار سامانی برندگان نشانی نقره 100 هزار سامانی و صاحبان نشانی برنجی 50 هزار سامانی جایزه پریزیدنت جمهوری تاجکستان داده می شود سالهای اخیر با تشبث اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت کمیته ملی المپی تاجیکستان محترم امام رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس اولی جمهوری تاجکستان رئیس شهر دوشنبه پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجکستان محترم رستم امام علی در برابر فراهم آوردن شرایط مناسب به ورزشکاران اینچنین قبل از سفری آنها به مسابقه های بزرگ چنین ملاقات های سودمند و معرفی لباس های رسمی صورت میگیرد ин маротиб низ бо ташаббуси роҳбарияти олии кишвар либосу лавозимоти варзишӣ бо рангҳои парчами давлатӣ оро ёфта омода гардида ба варзишгарон тақдим карда шуданд бо такя ба сиёсати хирадмандонаи пешвои муаззами миллат баҳри дастгирии варзишгарон дар мусобиқаи болозикр қарори дахлдори раиси шаҳри душанбе ба тасвиб расид ки тибқи он ба гирандагони медали тилло хонаи сеҳуҷрадор медали нуқра ду ҳуҷрадор ва медали биринҷӣ хонаи якҳуҷрадор тақдим мегардад در بازی های آسیایی نوبتی پرچمبردار منتخب تاجیکستان جداکاری رقم یک سنگین وزنهای جهان پهلوان معروف تاجیک تیمور رحیموف انتخاب شد ӯ аз номи кулли ҳайати иштирокчиён баромад намуда ба пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ҷиҳати дастгирии пайваста ва ҳамаҷонибаашон миннатдорӣ ва сипосмандии ҳамаи варзишгаронро расонид ва иброз намуд ки варзишгарони иштирокчӣ барои ин бозиҳо омодагии хеле хуб диданд ва талош менамоянд ки зинаҳои ифтихориро соҳиб гарданд ва парчами тоҷикистони азизро баланд бардоранд ҳамзамон серҷоизадортарин варзишгар дар таърихи иштироки варзишгарони тоҷик дар бозиҳои осиёӣ ва қаҳрамони бозиҳои олимпии рио де жанейро 2016 дилшод назаров зикр кард ки шарту шароити тамрин ва дастгирии варзишгарон нисбат ба солҳои пешин ба маротиб беҳтар шуда онҳо ҷавобан ба ин кӯшиш мекунанд то хазинаи варзишии кишварро бо медалҳо аз бозиҳои осиёӣ пур кунанд در فرجام چوربینی گسل ورزشگران توجیک به بازی های آسیایی، پرچم خوشرنگ دولت را محترم رستم امام علی با تیمون رحیم و پرچم برداری دسته ورزشگران توجیکستان تقدیم نموده، با اونها برار و مزفریت و کامیابی ها را تمنا نمودند.